Турабӣ Чамкрам 10 марти соли 1987 дар шаҳри Мерсин, Туркия ба дунё омадааст. ӯ ҳаёти кӯдакиашро низ дар он ҷо гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи он ҷоро низ хатм кардааст. дар тӯли солҳои мактаби миёна Турабӣ Чамкран ба рақси брияк шавқу ҳаваси зиёд пайдо кард ва дар шӯъбаи санъати тасвирӣ барои рушди истеъдоди худ номнавис шуд. Турабӣ Чамкран факултати санъати тасвирии донишгоҳи Мерсимро хатм кардааст. ӯ рақси брияк ва дигар намуди рақсро иҷро карда метавонад. баъдтар ӯ барои омӯхтани варзишҳои гуногун ба Таиланд сафар мекунад. дар Таиланд ӯ бисёр мусобиқаҳои қафасӣ иштирок мекунад. соли 2008 Турабӣ Чамкран дар мавсими чоруми озмуни Беним Леданс Дерлиси иштирок мекунад. Турабӣ соли 2014 дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Сабит Канҷа 2 нақшофарӣ мекунад. баъди нақшофарӣ кардан дар ин силсилафилм ба ӯ як пешниҳод аз тарафи телевизиони АТВ даъват карданд, яъне нақшофарӣ кардан дар филми Кертенкеле ки мову шумо ин филмро бо номи Ҳидоят мешиносем ва ӯ низ ин пешниҳодро қабул кард. ва аз соли 2015 то соли 2016 ӯ дар филми Кертенкеле бо як ҳиссиёти баланде бо тахаллуси Кемал ҳунарнамоӣ кардааст. мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки Турабӣ Чамкран ҳунарнамоӣ кардааст. Турабӣ Чамкран соли 2014 дар филми Сабит Канҷа 2 ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2015 сар карда то соли 2016 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Кертенкеле яъне Ҳидоят бо тахаллуси Кемал ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2017 ӯ дар филми Кетенпере бо тахаллуси Йилдирай ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2018 бошад ӯ дар филми Сурвивор бо як ҳиссиёти баланде ҳунарнамоӣ кардааст. айни ҳол бошад ӯ дар филми Авҷи Кеҳанет ҳунарнамоӣ карда истодааст. Серкан Куру 11 июни соли 1978 дар шаҳри Бурсаи Туркия ба дунё омадааст. ӯ ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Бурсе гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи он ҷоро низ хатм кардааст. ӯ инчунин дарсҳои актёриро низ мегирифт. баъди хатми мактаб Серкан ба донишгоҳи Балкеси дар факултати электрикӣ дохил мешавад ва пас аз чанд сол ӯ донишгоҳро бо муваффақият хатм мекунад ва баъди хатми донишгоҳ ӯ кори фаъолиятро дар яке аз ширкатҳои электрикӣ шурӯъ кард. баъдан ӯ роҳи актёриро пеш гирифту дар якчанд филмҳо ва силсилафилмҳо иштирок кард. Серкан Куру аввалин маротиба соли 2004 дар силсилафилми Терме Чайё бо тахаллуси Аҳмед нақшофарӣ кардааст. баъди нақшофарӣ кардан дар якчанд силсилафилмҳо ба ӯ як пешниҳоде карданд ки ин пешниҳод иштирок дар филми Кертенкеле яъне Ҳидоят буд ва Серкан бошад ин пешниҳодро қабул кард ва дар филм бо тахаллуси Самӣ нақшофарӣ кардааст. баъди нақшофарӣ кардан дар ин филм ӯ дар байни ҳама машҳур шуд. Серкан Куру бо як ҳунарманди дигаре бо мисли худаш бо номи Гукчан Гукмен оила барпо мекунад, яъне хонадор мешаванд. мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки Серкан Куру нақшофарӣ кардааст. Серкан Куру аз соли 2005 то соли 2007 ӯ дар силсилафилми Эмрем Комутанум нақшофарӣ кардааст.
соли 2008 ӯ дар силсилафилмҳои «Калпсиз Адым» ва боз дар силсилафилми «Казӣ» нақшофарӣ кардааст. соли 2009 бошад ӯ дар силсилафилми «Ялансишин Сен» нақшофарӣ кардааст. аз соли 2010 то соли 2012 ӯ дар силсилафилми «Элде вар ҳаят» нақшофарӣ кардааст. соли 2011 бошад ӯ дар силсилафилми «Араф Заманӣ» нақшофарӣ кардааст. соли 2013 ӯ дар силсилафилми «Шевкет Еримде» яъне «Шавкати Мурғпарвар» нақшофарӣ кардааст. аз соли 2014 то соли 2015 ӯ дар силсилафилми «Кара Пара Ашк» нақшофарӣ кардааст. аз соли 2014 то соли 2016 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи «Кертенкеле» яъне «Ҳидоят» бо тахаллуси Самӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2015 бошад ӯ дар силсилафилмҳои «Беш Кардесӣ» ва боз дар силсилафилми «Эвледмеден Олмаз» нақшофарӣ кардааст. соли 2018 бошад ӯ дар силсилафилмҳои «Татлиб Бела» ва боз дар силсилафилми «Мелеклерени Ашк» бо тахаллуси Алӣ нақшофарӣ кардааст. фатиҳ доған 25 декабри соли 1989 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯдакиашро низ дар он ҷо гузаронидааст ва инчунин мактаби он ҷоро низ хатм кардааст. фатиҳ доған баъди хатми мактаб ба донишгоҳи бо номи Кония Солчук ва факултети синемо ва радиои телевизионӣ дохил мешавад ва дар баробари таҳсил карданаш инчунин таълими махсуси актёриро низ мегирад. баъди гузашти солҳо ӯ донишгоҳро бо муваффақият хатм мекунад ва баъди хатми донишгоҳ аввалин бор муддати 4 сол дар яке аз корхонаҳои Ясин Усту гуфтани шахс ҳамчунин атистент кору фаъолият мекунад. фатиҳ доған аввалин бор дар филми «Сағир Одаб» бо лаёқати хубе ҳунарнамоӣ кардааст. аз сабабе ки ӯ истеъдоди ҳунарӣ хубе дошт, ӯро ба яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи «Кертенкеле» яъне «Ҳидоят» даъват карданд ва ӯ низ ин даъватро қабул кард. баъди нақшофарӣ кардан дар ин филм ӯ бисёр дар байни мардум машҳур шуд ва ба ӯ бисёр пешниҳодҳои силсилафилмҳо шуд. фатеҳ доған то ҳол оиладор нашудааст ва аз ҳаёти оиладориаш дар ягон ҷо ягон хабаре нест. мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки фатеҳ доған ҳунарнамоӣ кардааст. фатеҳ доған дар соли 2006 дар филми «Сағир Одаб» ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2007 бошад ӯ дар филмҳои «Ашк Ениден», «Севгили Гунорум» ва боз дар филми «Чок Гузелтим» нақшофарӣ кардааст. дар соли 2008 ӯ дар филми «Каек Принсес» бо муваффақият ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2010 бошад ӯ дар филмҳои «Ҷескин», «Пичак» ва боз дар филми «Дале Деврӣ» ҳунарнамоӣ кардааст. дар соли 2012 бошад ӯ дар филмҳои «Курд Кануно» ва боз дар филми «Ер Айруму» нақшофарӣ кардааст. соли 2013 бошад ӯ дар филми «Ен Юзун Юзул» нақшофарӣ кардааст. дар соли 2014 бошад ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи «Кертенкеле» яъне «Ҳидоят» дар мавсими якум ва дуюмаш бо тахаллуси ҳиҷабӣ ва боз дар филми «Ҷилкенсане университети» бо тахаллуси Абиден нақшофарӣ кардааст. соли 2015 бошад ӯ дар филми «Кертенкеле» яъне «Ҳидоят» дар мавсими сеюм ва чорумаш бо тахаллуси ҳиҷабӣ ва акинҷӣ нақшофарӣ кардааст. дар соли 2017 бошад ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи «Бахтияр Алмаз» нақшофарӣ кардааст. дӯстони азиз, инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шед ва дӯстони худ даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур. зиёд хайр. то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоротон бод.